ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем барои реклама кардан пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Ин ҳамин навор полни худ хонаҳои арзонае. Агар шумо дар ҳамин хеле хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама дошта бошед марамат рӯй кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст чорхонага квартира аз шаҳри Душанбе ва духонага ҳам аст аз шаҳри Бохтар, аз Ваҳдат, Ҳисор, Кӯллоб ва аз ноҳияи Фархор. боз аст беседкаҳои фурӯшӣ ва катҳои чӯбӣ бо қувват ва аст точкаи фурӯшӣ аз территорияи Фархор, бизнес тайёр ва дигар хонаҳои аз территорияи Хуҷанд ва Исфара ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. навор асал мекунем, маромад рафт. якам эълони имрӯза аст дӯстон ки катҳои фурӯшӣ аст ки катҳои чӯбӣ бо сифати баланд, беседка, лестнисаҳои чӯбӣ ва ҳастай паталокҳои кандаккорӣ ки ҳар намуд гулҳо када ва ҳастай дарвозаҳои чӯбӣ кандаккорӣ када гулҳош кати сандуқҳои оригинал ва двухспални каравот астай ва стул аз чӯб тайёр карда ҳастанд ки бо чӯби сасна бо сифати баланд кати. ба тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон доставка доранд. кат комплект бо усталаш ва ба ҷои мешиштагиаш ки комплект астай ва беседка ҳам аст, боз аст лестнисаҳои чӯбӣ ва аст паталокҳои масалан кандаккорӣ ва ин хел сандуқҳои хушрӯ зебо аст ки бо сифати баланд, бо оригинал, бо кафолат ва гарантияш кати. чӯбҳои бо қуввата мегӯяд, яъне ки бо сасна ҳар намуд ҳастай арзон шуда дорад, ҳастай ки сифатҳои зуруш бо қиматшам астай. ба тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон мегӯяд доставка дорад. адресашон шаҳри Хуҷанд, дар маркази шаҳри Хуҷанд доставка доранд. нархош бо маслиҳат нархоша ба телефон шумо да мефаҳмонад. шумо сматира кадом хел мехаред, мақсад чӣ хели сифатша мехарен, ҳам арзон доранд, ҳам қимат. хоб, дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. якумаш рақамҳои Тисел Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон. ҳар ду рақамошон 24 соат дар алоқа астанд. сандуқ, пандуқ, кат, беседка ҳамаи намуд бо сифатҳои баланд маромад кадоме ки дар кор аст доставка дорад. албатта аз номи канали мо гап занед, ба шумо арзон ва скидка мекунад. маромад албатта занг занед. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. стройматериали фурӯшӣ аст дӯстони азиз, яъне ки мағозаи сохтмонии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Алодин, лаби роҳда, ҷои зурдай пеши роҳи калон, ҳама сентрае ки обшим ҷои харидор дорад. хоб, 8.5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 18 метра навес ба 6 дорад дӯстони азиз ва битонои мағозаҳошам рехтага аст ки 10 ба 5 ва гирдаш тамисо одамо ҳама ҳаста пешода мошино мегзаранд. мағоза айни ҳол мағозаи сохтмонӣ аст ки мақсад чизои сохтмонӣ мефурӯшад, не ки стройматериал. шумо метавонед ки инҷара ягон мақсад барои ягон заправка ё ки магазини продуктов ё ки мақсад бриллиант ягон чизга кунед, метавонед ҳар чи ки шумо хоҳед, яъне ки ҷои бизнеси тайёр. ҳуҷҷатош мега 100%, лаби роҳдай, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. агар ҳамин хел хоҳед, ҳамин хел мисол ҷои стройматериал ҳамин хел давом метиҳед, ҳамин чора фурӯхта мегиред. гирду ванаши набори шуга маҳкам карда астад. дидест ки дар инҷа мисол ҳама чи дорам мисол барои сохтмонӣ, барои дигар чизо ҳастад. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. Мегафон аст ки позитсияни кор мекунад, нархаш бо маслиҳат мегӯяд, срочно фурӯхта мешавад. маромад айдаст як бизнеси тайёр, нархаш бо маслиҳат бо хай метавонед ки маълумотои бештар ва аниқша гиред. ноҳияи Фархор, деҳоти Алодин, албатта занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб, дар қишлоқи Тебалай гуфтага аст. соҳибҷои хуб шаҳри Кӯллоб, қишлоқи Тебалай. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона кухнӣ, баня, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, гирдаш маҳкам, об свечам ҳастад. чойлоби баланди оҳанӣ бардор карда уже ангурош дора, ангур ҳар сол ҳосил метиҳад. хона ремонтош ремонти хубай барои зиндагитон 100% мешавад. ремонтош на безеб, на зури зур, ҳолати соз аст. хоб, дастирошам мегӯяд пул дар кора мегӯяд мефурӯшад бо нархи арзон 115 000 сомонӣ. 4 дар хона, якта варианти калон, ҳамаи шароитош муҳайё аст. дар навор чӣ хел дестед хона ин ҳам хел состояние.
якум рақамошон рақамҳои Тоҷикистон ва Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номурои Россия аст ки нашон кор мекунад ва ин номурода WhatsApp-ам пайваст дорам. дӯстони азиз, ина Клоб чӣ хеле ки шумо аз шаҳри Клоб хона заказ карда буден, хонаи арзон марама занг занед 115 000 сомонӣ нархи хона аст, бо муомила мешавад 115 000 сомонӣ ки ин қадар арзон. албатта тамос гиред. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки Мерседесои Спринтер борои шуморо аз территорияи Москва, Московская област ва Люблино садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ, Хуросон, Уялӣ, Қазирқала, шаҳри Бухта, Сарбанд, Кушонин, Обшим ва Калхозобод, шаҳри Куло ва Данғара ҳамин территория оварда мерасонанд. аз ҳамин территория Душанбе территорияи Хатлонша ҳама ҷоша оварда мерасонанд. бори шумо аз 100 кило агар зиёдтир бошад аз Московская област рафта худашон мақсад бе пул доставка мегиранд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунад ва ҳамашда имо, WhatsApp пайваст дорад. агар шумо аз номи канали мо гап занед, мо ба шумо скидка ва арзон мекунанд. мошинои сабукрав Спринтер ки тез пур мешаванд ва ба роҳ мебуранд. ҳамин хел мошин чандта дорад, метавонед ки шумо любой вақт бо равон кунед. мара ба шумо тавсия медиҳем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар ноҳияи Шоҳмансур, пеши поликлиника, бозорча, мактаб омад дар пешаш. чорхонага квартира дӯстони азиз ки дар якум ошӯна қарор дорад, 87 квадрати метрай. доми панелники ҳама чӣ дар наздикииш. бо обсвети доимии таъминатсия, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. ремонти хона на зӯри на безе, ремонти хона барои зиндагитон 100% мешавад. чорхонага мега бо балкони калон дорад, мега ҷои нишаст дорад, мактаб, поликлиника, бозорча, бозор, мағозаҳо ва дигар намуд транспорт ва идораи ВКД дар наздаш. ҷош ҷои беҳтарина мега ҳамаи самт маршрут ҳаста ва ҳамаи чизои лозимӣ дар наздаш барои харид, барои ягон чи яъне ки дур намерем. дастфирошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 370 бо конкретна харидор бошад муомила мекунад. марама тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар мавзеи Уртабӯз. 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст ки як коридор, ошхона, баня, кухни, об, свет, шама аст ва ҳуҷҷатҳои хона мега 100% гидаш хайна маҳкам бо ҷои хеле оғулхона ва барои мурхона ҳам хеле чизоам доштае. дудар хона аст ки бо ремонтош 100% медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. ба кадом дӯстони тамошобиноне ки аз ноҳияи Фархор хона ки лозим бошад, марамад на ба шумо вариантҳои хуб, нархаш қимат нестай. нархи хона мега 105 000 сомонӣ аст, бо арзон меша 105 000 сомонӣ. агар одамоне ки харидори аниқ бошанд мегад боз ва муомила савдо ҳам дорад. ҳолати хуб да мегад хона қарор. дӯстони азиз, агар хонаҳое ки арзоне ки мо мондесем, агар кадомеш ки савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо савдо карда гиред. рақамошро мегафон маромад одамоне ки аз Фархор хона мехонанд айдаст натиҳед. агар шумо дар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат чӣ реклама ки дошта бошед, маромад пешкаш кунем. мо дар видеои оянда дар наворҳои худмо ҷо мекунем. лайкҳоро гузорем ва силкаи навори моро дар васаи мо подлисаш кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Исфара, яъне ки шаҳраки Исфара, шаҳраки Шуробда қарор дорад. шаҳри Исфара мегад дар шаҳраки Шуроб бошада мегад хона қарор дорад. ҳамин маълумота навистанд. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона аст дӯстони азиз ки 4 дар хона гуфтага аст, яъне ки намедонам ки зиёда кам аст, ина аниқ мекунем. об свечам аст, гидаш маҳкам, даврӯзаи нав часпондагиае. хоб дигар маълумотош нест кадометон ки аз ноҳияи Исфара, кадом дӯстони мо агарки аз Исфара ки хонахар бошад, бо худтон маълумотша мегиред. нархша мегад 85 000 сомонӣ навистиам бо муомила доштае. акр намедонам ки нархаш рост аст, дурӯғ аст, ё ки ҷош безебай хушрӯ аст, ҳамин хел нархша навистиам. агар ягон маълумотои бештар хоҳед агар фаҳмида, рақамошон мегафон аст кор мекунад. мегафоне тисел бида узри зиёд рақамошон тисел кор мекунад. маромад гирен агар ки хона савдо нашуда бошад. дӯстони азиз, аз кадом шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ки ба шумо ки хона лозим бошад, дар комментар нависта монед ки аз кадом ноҳия ё ки деҳаш ё кадом нархода мехарем. мо агар ки ёфтем якум шуда пешкаш, албатта пурра карда дар комментара нависем ва сабр кунем, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи духонага аст ки бо нархи арзон дар шаҳри Душанбе, поёни Корвонда.
Духонага квартира аст дӯстон ки дар сеюм ошӯна қарор дорад 52 квадрати метр. Як так кухни, як ҳоҷатхона, як ҳаммом, дом, хоб се этажа гуфтагааст дӯстони азиз, яъне ки дар сеюм этажа мегӯяд ки рости гап нагуфта ки домуш чанд этажа, фақат духонага сеюм ошӯна 52 квадрат, обсвет кухни дорад, ремонтш беҳтаринай, обшин поёни корвонда мегӯяд, ҳамаи чи дар наздикишай. Домои чанд этажаша инаша нанависта, дига моам дига напурсидем. Нархи квартира 275 та мега боз муомила мешавад. Хая ки термиз, пормиз ҳама чи дорад, телевизорам дошта, ки намедонам ки метия намета, инаша маслиҳат мекунед. То қассуми холи гуфтагааст, алиш палиш нагуфта. 275 000 сомонӣ ки нархиш бениҳоят арзон аст. Марҳамат ай даст натиҳен, ба кадоме ки лозим аст албатта тамос гиред. дӯстони азиз, агар ки такрор карда бошем, узри зиёд мехоҳем барои такрор кардамо, фақат шумо барои миннатҳои мо лайкҳоро гузорен ва навори моро пешравӣ кунен то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии арзон аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Хуросон аз роҳи калони шоҳроҳ ҳамагӣ 500 метр мегӯяд дарунда. 10 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардага дӯстони азиз ки як 2 дар хонааш тайёр аст ва 3 дар дига 2 дар дига бовайдаш фундамент рехтагӣ аст. хоб 4 дар хона, як калидор, гараж, дегдонхона, склад, ҳуҷҷатош 100% ва якчанд ҳам дарахтони мевадиҳандам шунодагӣ ҳаст. хай боина кадоим дидеса дар наво чиз гаст, ҳамин хел састияни хона аст. аз шоҳроҳ мегӯяд, шоҳроҳи калон, роҳи калон 500 метр дарунтар. нархи хона мегӯяд 105 000 сомонӣ бо арзонам меша. мумкин дар сатта мумкин хай намедонам бо арзонтарам гирем, хай бо рақамошон мегафон аст, маълумотои бештарша гирем. фақат суми холи мегӯяд срочна бениҳоят дар кор аст. агар дӯстони азиз боз мегӯ хона агар савдо нашуда боша, метавонем ки шумо савдо карда. ин хонаҳоро дар ҳар ҷо реклама мекунанд ғайра. мо мумкин ки дар ягон ҷоя савдо шуда мо надонем, не ки хона нав уже фурӯшда мондаги. марҳамат тамос гиред. ва ин буд навори имрӯза. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.